ба якбора тағйирёбии иқлим тӯли даҳсолаҳои охир ҷомеаи ҷаҳониро баҳри пешгирӣ аз он ва ҳифзи дороиҳои табиӣ нигарон кардааст, зеро бо ин суръат бештар шудани газҳои гулхонаӣ ва партовҳои бузурги маишӣ инсониятро водор месозад ки баҳри ҳифзи дороиҳои табиат ба мисли обу пирях ва дигар ҳайвоноту наботот чораҳои муассир андешад. Доир ба ин дар кишвар оид ба равандҳои тағйирёбии иқлим дар доираи фонди иқлими сабз, фонди глобалии экологӣ, мутобиқсозӣ ба тағйирёбии иқлим ва кам кардани таъсири он дар ҳавзаи баҳри Арал, идоракунии ҳамгирошудаи замин ва об дар асоси экосистема барои мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ва ғайра амалӣ гашта истодааст. ҳадаф аз амалигардии ин лоиҳаҳо аз як тараф коҳиш додани равандҳои тағйирёбии иқлим дар сатҳҳои гуногун бошад, аз дигар тараф ташаккули маърифати экологӣ ва баланд бардоштани сатҳи иҷтимоии аҳолӣ маҳсуб мешавад. Бояд қайд кард ки тағйирёбии иқлим айни замон на танҳо мушкилоти экологӣ, балки масъалаи сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоиро низ дар пай дорад. имрӯз инсоният ба табиат таъсир расонданаш ба таври манфӣ бошад, паёмадҳои зиёдеро аз тарафи табиат дида истодааст. ин пеш аз ҳама бояд мо қайд намоем ки ин вобаста ба зиёдшавии газҳои гулхонавӣ, вобаста ба зиёд партов шудани партовҳои сахти маишӣ ва ғайраҳо дар манбаъҳои обӣ ифлосшавӣ мушоҳида мегардад. аз ин лиҳоз ин барнома тавонад ки ва худи донишҳои экологиро бардорад ва инсоният тавонад ки як нисбат ба табиат ғамхор бошад. Тоҷикистон дар равандҳои тағйирёбии иқлим яке аз кишварҳои осебпазир маҳсуб мешавад. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамоиши об ва тағйирёбии иқлим дар шаҳри Париж иброз намуданд ки ҳарчанд ҳиссаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳаҷми партовҳои газҳои гулхонаӣ ба муҳит дар миқёси олам ночиз бошад ҳам, аммо кишвари мо дар масъалаи тағйирёбии иқлим яке аз давлатҳои осебпазир арзёбӣ мегардад. имрӯз соҳаҳои асосии иқтисодиёти Тоҷикистон ба паёмадҳои манфии вобаста ба равандҳои тағйирёбии иқлим рӯбарӯ гашта истодааст. бояд гуфт ки тибқи далелу рақамҳои кишвари мо аз ҷиҳати партовҳои газҳои гулхонаӣ дар ҷаҳон мақоми 130-ро ишғол намуда, ҳисса аз 1 то 3% ташкил медиҳад. охири моҳи июл ва саршавии моҳи август аллакай ҳарорати гармшавии ҳаво дар хусусан дар вилояти Хатлон ниҳоят зиёд шудааст ва аз ҳамин ҷиҳат барои бай кардан мутаддил нигоҳ доштани муҳити зист, аз он ҷумла гармшавии иқлим, обшавии пиряхҳо, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ин барномаҳо, қарорҳо қабул карда шудааст ки барои ҳифз ва нигоҳ доштани пиряхҳои дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон буда зарури андешта шуда истодааст. Бинобар мана дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон аз он ҷумла гармшавии иқлим ки ниҳоят зиёд аст, дар ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои пешгирӣ кардане ки зиёда аз 1000 адад пиряхҳо об шуда истодааст, барои пешгирӣ кардани ҳамин аз газҳои гулхонагӣ, аз он ҷумла аз газҳое ки аз муҳаррикҳои хориҷ карда мешавад, аз он ҷумла газҳои SO2, газҳои CO2, газҳои NO ки аз заводу фабрикаҳо хориҷ карда мешавад, барои пешгирӣ кардани ҳамин шароитҳои зарурӣ андешта шавад. тағйирёбии иқлим ба иқтисодиёти кишварҳо таъсир мерасонад. Хусусан барои Тоҷикистон он паёмадҳои ногуворро ба бор овардааст. тибқи таҳлилҳо 14 000 пиряхи хурду калони Тоҷикистон дар давоми 6 соли охир беш аз 1000 тои он ба нестӣ рафтааст.